ассалому алайкум дӯстони азиз, апа харакои ширини ман, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хуш омадед ба канали ман. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастен ва ирӯза видеои худмонро сар мекунем. Тайёр карданинем хел самбусаакҳои хушрувак ва дар ирӯза влогмон боша сиёлаф тайёр мекунем. Боз пирашки, самбуса ҳамаиёро тайёр мекунам, барои шумо нишон медиҳам. дар ҷо боша дӯстони азиз, шуморо кати маҳвашҷон шинос мекунам. маҳвашҷон дар ширкати атомӣ кор мекунанд. тасмим гирифтаанд ки занҳои моро нозукиҳои корро омӯзонанд. бепул бе ягон чишмо дар як телефон дар кор мешавад, я ватсап тамом. дар 6 моҳ як бор харид мекунед ба маблағи 200 сомонӣ. ана духтарҳо дар тоҷикистон кушода шудааста, дигар ай Россия бор заказ намекунед. шумо бор аз ами тоҷикистона худаш заказ мекунед. барои ҳамин дер намонед, нависед хоҳараки модар, регистратсия шавен, то ин ки шумо ҳам яке аз пешқадамҳо бошед. анам хеле ойликои калон калон бигиред. ҳозир боша анамин директорои амин ширкати атомӣ дар қирғизистон намедонам кадом документҳоеро имзокунӣ рафтагиянд ва имрӯз пагоҳ дар тоҷикистон официально кушода мешавад. ай ҳолира шумо ҷои худтонро муайян кунед, регистратсия шавед. баъд дӯстони азиз, ширкати атомӣ маҳсулотҳои беҳтарин дорад. дар оҷа шумо регистратсия шудан кати ягон чи ай даст наметиҳед. маҳсулотҳоша мебинед, маъқул шава харид мекунед, агар нахоҳед харид намекунед. ҳамин як бор неким дар 6 моҳ 200 сомонда харид мекунед. ҳамурам шумо 6 моҳ муҳлат доред барои харид кардан. номерои рӯи экран нависед. маҳвашҷон бо нозук када, хеле хушрӯ када бо шумоям мефаҳмонанд. ӯ бо аймора дида бисёртар мефаҳманд. наставники беҳтаринанд. номерои рӯи экран нависед. шуморо ба қуллаҳои баланди атомӣ бурда мерасонанд. апаву хоҳарҷонои азиз, ана ин самбусаеро ки шумо дидестен, ман печондестам. ин самбуса ай ҳамсоя ҳай. як рӯз пеш ай ид оварданд ки мо видеоитро тамошо мекунем, баъд маъқул ай видеоот, неким анами самбусаро ранги ту печонда наметонем. ту печонда те ҳамин самбусаҳои мораха. як рӯз пеш ай ид чӣ қадар кори мо зиёда. ман барои худам пухтупаз кардистам. бо навор мекунем вақт зиёд меравад. барои ҳамин хай не нагуфтум дӯстони азиз. самбусаҳои ҳамсоямонро печондум хушрувак. як нимша навор кардам, як нима дигаша навор накардам, барое ки саросима будам. иҷада звола аллакай тайёр буд, фарш тайёр буд. ҳамқаки ман печондуму додум тамом. барои чӣ полния видео накардам духтаро? барое ки 2-3 видеои охир шид фақат самбуса мондестам. барои ҳамин ай худма навор накардам. самбусае ки худам барои худам тайёр кардам, ӯро навор накардам. 3 ё ин ки намедонам 4 видеои рӯбарӯ ма самбуса мондагим. метавонед ки ай канали ман омада тамошо кунед. бовар кунед то рӯғана обкуниша, то пиёзпусткуниша, то гӯштрезакуниша, то зволагирӣ ҳамаша подробно нишон додагим. каналам доред. меҳмонои нава гуфтаистам подписатсияро фаромӯш накунед, дастгириро фаромӯш накунед дӯстони азиз. инами ҳама заҳматакҳои мо барои шумо. хеле ман шуморо дӯст медорам. шуморо моро дастгирӣ кунед. онам хеле видеоҳои хуб, видеоҳои беҳтарин барои шумо мебурорем. баъд духтаро иҷа нав ини ҳамсояро печонда додум ки апаи хушдоманам бо маҳсулотҳошона гирифта оварданд ки 100 та самбуса кунед. ӯрам негуфта натонистум. ман зиёд мехоҳам ки чанд қай ки ай дастам мебиёяд дигарода кӯмакам бираса. намедонам хай дигарора ман ҳамихалиём негуфта наметавонам, ҳарчанд ки корум бисёр буд. дар ҷо боша мо сиёлаф тайёр кардестем. шумо нав зволаи пирашкиро дидем. дар пирашки мо хамирашда ман амҷода 1 пиёла об, 1 пиёла шир андохтум, намак, дрож андохтум, хамир шӯридум. ина дар ҷо хамир мо расид. дар ҷо боша бринҷ андохтум, дар об ҷӯшидаста. хамири мо дар ҷо расидагӣ. баъд картошка барои пюре мондум. ман 2 намуд амин начинка тайёр мекунам. ҳам дар дарни картошка пиёз жард карда меандозам,
приправа кати ам хали тайёр мекунам, ҳам пюреи холигӣ кати мекунам. Пюреи холигӣ кати ами бачаҳом нағз мебинанд, хушрӯ мехӯранд. Барои ҳамин пюреи тоқагӣ кати кардиму баъд 3 дона тухми ҷӯшондагӣ дар хона буд, ӯро ҳамаи тиёркард гузарондум. Бениҳоят бамазза мешудаи духтаро. Як бор тайёр кунед, маъқул мешавадтона. Агар хоҳед дар ҷои на бринҷи мо хушрӯвак ҷӯшидак, ира ман як чанд рӯз пеш духтаро тайёр кардагӣ будам. Пирашкира хати 37 видеои пирожниро ки мондум вақт нашид, видеом дар рӯзи баъд шид, барои ҳамин и 37 хати пирашкӣ монда натонистум, барои ҳамин аделна навор кардамша. Бигем ки 3 рӯз шид тайёр карданма. Дар телеграм каналам як 3 рӯз пеш партофта будам. Духтаро телеграм канал дорам. Кадоме ки агар хоҳа дар телеграм канали мо обуна шава, агар метавонед ки силкаша дар якум комментария закрепит карда мемонам. Дроен ҳаррӯза пухтупазое ки мекунам, ё ки ягон ҷое ки мерам, ягон манзараҳои зебо, ё ки суратҳо, намедонам, хаям хеле чизо партофта меистам. Духтарако боҷа савол метаҳанд, ҷавоб мегиранд. Инам хеле телеграмам телеграми хубае духтаро. боварӣ дорам маъқул мешавад. Дароен подписатсия кунед. Албатта ки хоҳишмандоро дар назар дорам. Кадоме ки мисол телеграм дора, намедонад ки ман телеграм канал дорам ё надорам. Барои ҳам гуфтаистам ки яке агар хоҳиш дошта бошед, силкаш дар якум комментария закрепит карда мондагӣ. дӯстони беҳтарини ман, дар ин ҷо бошад видеои имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. хайр то видеоҳои оянда. Худованд нигаҳбони ҳамаи мо ва шумо бошад.